Ассалому алайкум ба ҳама бародаро. Созин хубен. Ҳама каса як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар бо нархҳои дастрас. Боварӣ дорум бародар мошини дилхоҳ тамиёвӣ, мошинои беҳтарин дорем. Навора то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар канали мо ба реклама гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба мо равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои лайкҳо, барои дастгириҳо, ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Дӯстон, фикротон ҳатман дар комментария нависен. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 153 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯши мо ҳастай Opel Astra F. Соли барориш 1995 дар кузофи хетчбек. Ранг бошад сабз. Мотор 1.6. сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш, механика. Мошин гуфтай дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор созай, хатавой, тӯбча, чашкиёш созай, салон тоза, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Хулоса мошин нахадуяй мешини ҳай мекунӣ, камбудӣ нестай. Суроҷ нафрӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбеай ва нархша боша гуфтесай бародар 22000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 143000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. Нархи охир шай дига арзон намешавад. Барои маълумоти бештар дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Деюм мошини фурӯшии мо ҳаст бародаро Opel Astra F. Соли барориш 1995 дар кузофи седан, ранг боша серебристӣ. Мотор 1.6. сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш, механика. Мошин гуфтай 4 баллони 80% дорад. камбудӣ нестай. суроҷ нафрӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар ноҳияи ҳамадонӣ қарор дорад ва нархша боша гуфтесай бародар 30000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 195000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад. алишам мешавад ба ягон астраҷӣ боша гуфтай болои сум метам. барои маълумоти бештара бародарро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ҳай худи бародар дарёфт кунед. мегзарем ба эълони сеюм бародаро. Як тангени фурӯшӣ дорем ки соли барориши 2008 солай. мошини боркаш, мотор 1.1, 3 моҳ шуда гуфтай мотора нав кардан шав. камбудӣ нестай, дард надорад. чӣ хеле ки дар раст мебинед ҳолатша гуфтай беҳтаринай. суроҷ насум дар курай мефурӯшем. айни ҳол мошини мо қарор дорад дар ноҳияи восе ва нархша боша гуфтай сай бародар 20000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 130000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай муомила дорад, савдо мешавад. марҳамат бародаро, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ҳай худи бародар дарёфт кунед. мошини фурӯшӣ мо ҳастай Daewoo Leganze. соли барориш 1998 дар кузофи седан. мотор 1.8. сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест дӯстон. қарор дорад мошин дар ноҳияи восеъ ва нархша боша гуфтесай 9900 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 64000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. марҳамат бародаро, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. нархи хуб бошкардан мошинаи даст натен. канали Мошин Савдоро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза мошинои арзон бо нархҳои дастрас аз шаҳри ноҳияи кишвар пешкаши шумо мекунем. панҷум мошини фурӯши мо ҳастай бародаро Opel Astra F. соли барориш 1996 дар кузофи седан. мотор 1.6. сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш, механика. мошин гуфтай ҳуҷҷат дора, 4 баллони нав дора, кондисионер дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошини мо дар ноҳияи Муъминобод бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтесай бародар 25000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 162000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдорам мекунем. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. лайк гузориро бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. шашум мошини фурӯши мо ҳастай BMW 5 Series. соли барориш 1997 дар кузофи седан. ранг боша кабуд. авио мотор боша DV5. сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш, автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи восеъ ва нархша боша гуфтесай бародар 35000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 228000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад. алишам мешавад. вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
ҳафта мошини фурӯши маҳсаи бародаро Opel Vectra B соли барориш 1997 дар кузуфи седанай ранг боша сафедай, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш Texas мотор дора, фавран фурӯхта мешава. Айни ҳол мошини мо дар ноҳияи Деваштич қарор дора ва нархша боша гуфтесай 24000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 156000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем. алиша мешава вариантҳо дошта бошин, пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан бародаро ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи Audi A6 соли барориши 2000 сол дар кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, абиё мотор боша DV4, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошини дар ҳолати хуб қарор дора, нав мотор кадаги мифтай, ҳама чизаш кор мекунад, камбудӣ нестай. срочна фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе ба нархша боша гуфтесай бародар 35000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 228000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мешава. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯши муассаи Mercedes-Benz C-Class соли барориши 2002 сол дар кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, абиё мотор боша 5.0, сӯзишворӣ боша бензини холи, коробка автомат. мошин дар ҳолати миёна қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. сум дар кора гуфтай мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро ва нарх боша гуфтесай бародар 25500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 166000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдо мекунем. барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши маҳсаи BMW 5 Series соли барориш 1998 дар кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, абиё мотор боша DV5, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати миёна қарор дора, мега мотор обуш мехезад, коробка 100%, хадавои 50%, баллоно боша 70%, 4 электропакет дора, кондиционер кор мекунад, 4 дискаи дига заводскои дора, документош буд шидагай, мошин айчот бировардагай, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай бародар 23500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 153000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдо мешава. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши муассаи Toyota Camry соли барориши 2006 сол дар кузуфи седан, ранг боша кабуд, абиё мотор боша DV4, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 39500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 257000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад, фақат дар пеши мошин савдо мекунем. барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. нархи беҳтаринаш кадай марҳамат занг занед, мошин ай даст натен. 12 мошини фурӯши муассаи ВАЗ 2110 соли барориши 2005 сол дар кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ҳуҷҷатош то моҳи январ ҳастай, мотор, коробка 100%, срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дора ва нархша боша гуфтесай бародар 13500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 87000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешава, алиша мешава ба ягон 99 ё 015, ки солҳои барориши 2003 ё 2004 боша, алиш мекунем. вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши муассаи Opel Zafira соли барориш 1999 дар кузуфи кроссовер, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, камбудӣ нестай, срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошини мо дар ноҳияи Истаравшан қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 34500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 224000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай муомила дора, арзон мекунем. барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. ва бародар
бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. мисли ҳар вақта раҳмат, ки навора то охир тамошо кардем. зинда ва сарбаланд бошем. бародаро, мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтонро эҳтиёт кунед, дар ҳар ки ҷой бошед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.